раҷаб ва марҳабо тухтасоновна, доктори илмҳои филологӣ, профессор, мудири кафедраи филологияи араби факултети забонҳои осиё ва аврупои донишгоҳи миллии тоҷикистон. қобили тазаккур аст ки ба шарофати сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон, нақши занон дар ҷомеаи имрӯзаи Тоҷикистон баланд арзёбӣ карда мешавад. ҳанӯз дар ибтидои давлатдории навини тоҷик ҳукумати кишвар бо роҳбарии президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати баланд бардоштани мақому манзилати зан дар ҷомеа тадбирҳои дурбинона ва дурандешона андешиданд ки намунаи барҷастаи он фармони президенти кишвар аз 3 декабри соли 1999 дар мавриди андешидани тадбирҳо дар мавриди баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа маҳсуб мешавад. қобили тазаккур аст ки воқеан ҳам ҳамасола дар паёми пешвои миллат нақши зан модар ҷойгоҳи хос дорад ва ҳамеша пешвои муаззами миллат ба пешрафту густариши ҷаҳонбинӣ ва мақоми занон дар ҷомеа таваҷҷӯҳи вижа зоҳир мекунанд. лозим ба ёдоварист ки дар паёми соли ҷорӣ низ ин масъала мавриди таваҷҷӯҳи хоси пешвои муаззами миллат қарор дошт. аз ҷумла пешвои миллат таъкид доштанд ки иззату эҳтироми зан модар дар фарҳанги мардуми тоҷик таърихи қадима дорад, вале дар даврони соҳибистиқлолӣ мақому манзилати зан модар дар эъмори давлати муосир беш аз пеш баланд гардид. воқеан ҳам ин гуфтаҳо дар фаъолияти занон яъне мисдоқи худро пайдо мекунанд, чуноне ки пешвои муаззами миллат қайд намуданд 25% хидматчиёни давлатӣ, 73% кормандони маориф, 71% кормандони тиб, 47% кормандони фарҳанг, 37% олимон ва 30% соҳибкоронро дар кишвар занон ташкил мекунанд. бисёр боиси сарфарозист ки занон модарон дар соҳаи илм низ фаъолияти бисёр густарда доранд ва донишмандони зиёдеро метавон дар ин замина номбар намуд ки бо фаъолияти худ барои пешрафти илм дар Тоҷикистон саҳми борис мегузоранд. лозим ба таъкид аст ки воқеан дар пушти ҳар як марди муваффақ зани иродаву қавӣ иродае меистад ки барои тарбияву ба камол расондани мардони арзандаи ҷомеа нақши муҳим мегузоранд. ва имрӯз паёми навбатии пешвои муаззами миллат моро боз вазифадор менамояд ки барои таҳкими оила, барои тарбияи насли арзандаи ҷомеа ки фаъолияти худро барои амалӣ сохтани арзишҳои давлату ҳукумати Тоҷикистон равона сохтаанд, яъне минбаъд низ яъне саҳми бештари худро гузорем ва ҳамеша дар фаъолияти худ барои таҳким ва густариши фарҳангу тамаддуни тоҷикон саҳми борис дошта бошем.